бародаро, ина боз ҳам фурсат расид буқаҳои элита гигантоша иншоаллоҳ ина баҳри шумо бародаро подписчикои азиз ина пешниҳод мекунем. ду сар буқая бародаро, инаи моли рақами якум сементали чиста ган германская бародаро, чиста бародаро германская. ина кадоме ки сементал кофта мегаштен, ина марҳамат бародаро, фурсата айдаст натиҳен, ина марҳамат ду сар буқаҳои элита. ина хушрӯ тамошо кунен, конкрет нибадай нахоҳен бо рафта ай пеш бинен, баъд метонен харидорӣ кунен. инаи моли рақами якум сементали оригинал германский тоза бародаро, тақрибан ба фикрам 2 сола шудагиай. соҳиби мол бо кафолат гуфтест ки иншоаллоҳ атрофҳои 600 кило бародаро живои вест доштай. ина қафоша хушрӯ ябор тамошо кунен, камтар дири оғил тангтарак буда ҳамдас берун бировардан натунистан. ина марҳамат. адресашон боша бародаро шаҳри ваҳдат, бо номерош назери экран да мемонем, ҳамсӯҳбат мешен. инаиш бародаро ангуси тозаи чиста абердин ангус, инаш ай беларусия омадагиай бародаро якчанд моҳ пештар. уже да боду ҳавои иқлими худмон тобовара уже конкретни молай бародаро. инаиш боша атрофҳои қариб 360-370 кило бародаро живои вестиш бидай. озами ҳама медонем ки ихали моло ай 55-60 живои вестиш кам нест. озами як гусалакҳои 17-18 ҳазор фурӯхтесиян ки маҳаллӣ боринай. ина конкретни моло фурсат айдаст натиҳен, ина марҳамат равен ай пеш бинен, мола харидорӣ кунен. инаиш атрофҳои 1 сола зиёдтарак шудагиай, ангусиш атрофҳои 1 сола зиёдтарак шудагиай. ина марҳамат касе ки кофта мегаштен буқаҳо барои насл ё ки бонӣ, фурсат айдаст натиҳен, харидорӣ кунен. чиста бародаро сементал, оли ихелиш бовар кунед ба ин наздикӣ набуромада буд. дар ягон ютуб канало тамошо кунен, гигант машоаллоҳ. бо одаме ки мақсад авдаш мебара бо далчи бонӣ кунад, беҳтарин мол мешавад. боқӣ дар паноҳи худованд.